салом алейкум, хуш омадед ба канали CGM CTG. Дар канал обуна шавед, дар видео лайк монед ва колокольчикро гирён кунед то видеои навбатиро тамошо кунед. Мо видеоро оғоз менамоем. Видео ҷолиб мебошад, то охир бо диққат эҳтиромона хоҳиш мешавад ки то охир тамошо кунед ва аз баъзе фиребгарони савдогарони мошина эҳтиёт шавед ва як чизи навам бошад ба худ касб намоед. Мошина айни ҳол мо F5 намоиш дода истодаем. F5 модели 2023 прямои строчка, яъне хати рост. Мошина ҳозир дар тагаш диққабата қатъи гарӣ намондагӣ аст. Бояд диққабат, 4 қабат ва 8 қабат бе ягон мушкилӣ медӯзад. Вале дар бозор баъзе фурӯшандае ҳастанд ки мардумро фиреб намуда қолин медӯзад, гуфта мошинаҳои пассиватро реклама карда фурӯхта истоданд. охир ман ҳайрон мешавам. Шумо дӯзандаҳо ҳастед, дӯзанда шумо ҳастед. Шумо ба мақсади карта духтан мошина мехаред, вале ба як қолине ки ҳамагӣ 20 сантиметр аст медӯзад, шумо бовар намуда онро харидорӣ менамоед. Ин мошинаҳо қолинро медӯзад, гуфта шумо фикр мекунед ҳамон чизро медӯзад. Не, мошиное ки қолин медӯзад ҳамон қолине ки он мошинаҳо медӯзад. Ҳатто дастаи момагии мо бе ягон мушкилӣ онро медӯзад. Дил хонаводи мошина, дил хонаводи материалро медӯзад. Айни ҳол ҳамин 4 қабата, даже 8 қабата низ тунукаро бе ягон мушкилӣ медӯзад. Вале мумкин нест духтани ин гуна мошинаҳо. Ин мошинаҳо ин гуна материалҳоро намедӯзанд. Далши мисол бисёртар, фақат 10-20 сантиметр реклама мекунанд, тамом. ҳамон қолинҳое ҳастанд ки агар қолинҳо 3 метра 6 метра мешаванд, агар ҳам қолинҳоро 3 метраро, яъне бо скори 3 ки чихел киртаро, яъне куртаё ки занона аст медӯзед, ҳамон дӯзед, мумкин дар байни 1 метр ҳамон қолин то 20 дона сӯзани шумо шиканад. асосан мошинаҳо барои куртаҳо, барои материалҳои ғафсу тунук пешниҳод шудааст. Паплинҳо мақсад резинка, палто, курпача ва пардаҳо истифода бояд шаванд, на ин ки барои қолину тинакаву дигару чизҳо. Танҳо ҳамагӣ 15-20 сантиметр ба шумо медӯзанд ва шумо бовар мекунанд. хоҳиш мекунам шумо бо диққат дар гапҳои ман аҳамият диҳед. барои қолину чӣ шида дида мошинаи пассива нагиред. мошинае ки номери як аст дар ҷаҳон, ин фирмаи ҷек мебошад. нархаш 3600 сомонӣ. доставка установка дар дохили шаҳри душанбе ройгон ва тамоми минтақаҳои бушаву канори тоҷикистон доставка дорем. доставка шартномавӣ мебошад. ягон саволи иловагӣ бошад, дар ватсап мо нависед, мо ҳатман ҷавоб медиҳем. дар мағоза дигар намуди мошинаи дарзузиро низ дорем бо нархи арзон ва сифати баланд. скорости мошина баландаш то 40, яъне минимумаш то 5 мебошад. лед экран дорад. таҳризи аҷоиб, сифати олӣ, качествои баланд ва гарантии 2 сол. ногуфта намонад, ягон мошинаи дарзузӣ фурӯшӣ дорем, яъне суратҳояшро дар ватсап мо равон намуда мо онро дида харидорӣ менамоем ва болои пул дода шумо низ метавонед мошинаи нав ва орзуи чандинсолаатонро амалӣ гардонед. бо мо бошед, моро пайгирӣ намоед ва мо метавонем тамоми мушкилоти шуморо ва тамоми саволҳои шуморо ҷавоб гардонем. номерҳо дар болои экран ҳаст, дар ватсап нависед. хайр, худованд нигаҳбонтон то видеои навбатӣ.